муассисаи давлатии телевизиони варзиш бештар аз 2 сол аст ки бо яке аз лигаҳои футболи маъруфи аврупоӣ Ла Лига ҳамкориҳои мутақобилан судмандро ба роҳ мондааст. Дар ин замина ҷонибҳо якчанд лоиҳаҳои бузургро пиёда мекунанд ки яке аз онҳо тарғиби футболи Испания дар Таҷикистон мебошад. Иқдоми навбатии Ла Лига дар Душанбе ин ташкил намудани роҳрави сурх бо рамзҳои махсус ва пахши зиндаи бозии Эль-Класико тавассути экранҳои калон мебошад ки мухлисони дастаҳои абарқудрати Барселона ва Реал Мадридро гирди ҳам меорад. яке аз ҷолибтарин рақобатҳои сайёра бозии Барселона ва Реал Мадрид ки Эль-Класико ном бурда мешавад ба ҳисоб меравад. Дар ин рақобат ҷаҳон ба ду қисм ҷудо мешавад. соли равон Ла Лига Испания барои муаррифӣ намудани ин рақобати ҷолиб 7 шаҳри дунё аз қабили Сиднеи Австралия, Нью-Йорки Амрико, Тоҷ-Маҳалли Ҳиндустон, Картахенаи Колумбия, Дакари Сенегал ва яке аз зеботарин шаҳрҳои Осиёи Миёна Душанбе Таҷикистонро интихоб кард. дар чорчӯбаи ин иқдом 21 октябр дар Душанбе як роҳрави сурхи дарозиаш 100 метрро ташкил медиҳад бо рамзҳои бозии сол барои ҷалби мухлисон ташкил намуд. тамоми мухлисон ҳаводорони футболи кишвар метавонанд аз наздик бо рамзҳои дастаи дӯстдоштаи худ акс бигиранд ва ҷоми Ла Лигаро аз наздик бубинанд. наворҳо аз баргузории ин иқдом дар Душанбе ва дигар шаҳрҳо 24 октябр дар Испания ва сомонаҳои Ла Лига интишор мегардад. ҳамакнун мо дар 90-умин солгарди ташкилёбии Ла Лига қарор дорем ва муддатҳо дар фикри он будем ки чӣ гуна метавон ба мухлисони Ла Лига робитаи беҳтар барқарор кард. шаҳри Душанбе ҳам барои баргузории ин чорабинии байналмилалӣ интихоб шуд ва мо ҷом ва рамзу нишонҳои расмии Ла Лигаро инҷо насб кардем ва аз мухлисон даъват мекунем ба ин чорабинии ҷаҳонӣ бипайванданд. ҳамчунин дар Истиқлолбар рӯзи шанбе мо тамошои Эль-Класикоро ташкил менамоем ва ба ҳамин тариқ ҷомеи ҷаҳониро атрофи Эль-Класико ҷамъ менамоему шаҳри Душанбе ҷузъе аз ин чорабинии ҷаҳонӣ хоҳад буд. тасмим гирифта будем сафирони Ла Лига аз ҷумла Мендиета, Луис Гарсия ва ё Пуйолро биёварем, аммо пандемия ба ин барномаҳо халал ворид кард ва сафирони Ла Лига наметавонанд аз Испания берун раванд. ба ҳар ҳол мо нақшаи овардани бозигарони машҳури Ла Лигаро ба Таҷикистон дорем ва ба умеди рӯзҳое ҳастем ки COVID-19 бартараф шавад. муҳаммаҷон Шарипов яке аз мухлисони ашадии Барселона аст. ӯ чун дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ин намоиш хабардор шуд, пироҳани дастаи дӯстдоштаи худро ба бар намуда барои аксгирӣ дар назди рамзҳои Эль-Класико ба назди Кохи Наврuz омад. ман хеле хурсанд ҳастам ки ҷоми Ла Лига ба Таҷикистон омад. ҳангоми шунидани ин хабар мо зуд ба ин тараф давида омадем ва пироҳани Барселонаро ба бар кардам ва хеле хурсанд ҳастам ҳамчун мухлиси Барселона ки мо метавонем аз наздик ҷомро бубинем, биқапем ва ҳамроҳии ҷом сурат гирем. ин хеле хушнудии калон аст. умедвор ҳастам ки дар оянда кумитаи тадорукот бозингарони дӯстдоштаи моро аз дастаи Барселона ба Таҷикистон меоранд, ба маркази пойтахти мо меоранд ва аз наздик онҳоро мебинем, бо онҳо акс мегирем, аксҳои хотиравӣ. ба иқрори намояндаи Ла Лига ин охири кор нест ва мо дар ояндаи наздик дар Душанбе чунин чорабиниҳоро доир мекунем. мо аз ҳамкорӣ бо телевизиони варзиш шодем ва аз он меболем ки дар кишвари шумо хурду калон ба бозиҳои Испания таваҷҷӯҳ доранд. ҳамчунин мо нақша дорем ки пас аз бартараф гардидани COVID-19 як қатор чеҳраҳои саршиноси Ла Лигаро ба Душанбе орем. баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ дар пойтахти ҷумҳурӣ метавонад зебогии Душанбе шаҳрро ба ҷаҳониён нишон диҳад ва таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷиро ба кишвари мо боз ҳам зиёд намояд.